кашароти давай раис миши. Я рус самбиёне на сразу там. Агэ Фарух гав. Райни садис акашва. Салом алейкум. Ман Париз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург. Блогери Екатеринбург. Тоҷико, даргони Тоҷико. Маълумот сухан ба шумо дода мешавад. Оди сухан мана раиси диаспораи Тоҷико Шаҳри Екатеринбург. Фарух Мирзо дода мешавад. Раҳмати шамо. Иҷо устодои мо ҳузур дорам, бародаро ҳузур дорам, ҳамсаёнам ҳастанд. ин рӯзи дӯстии халқҳо яке аз рӯзҳои анъанавие ки дар вилояти Сервоз дар минтақаи Урал ҷашн гирифта мешавад ҳар сол. яъне дар ин минтақа зиёда 160 миллат ҳузур дорад ва осуда ба шарофати ҳамин хеле маъракаҳои тантанавию идонаву сиёсӣ бо намоиши маданияти кӯҳнаи Тоҷико халқҳои дигар таърифу маданияти моро меомӯзанд, ба мо меҳрубонтар мешаванд. Ҷанг кадом вақт амалӣ мешавад? он вақте ки маданияту забону одатҳои дигар миллатҳоро дигар миллатҳо намедонанд. мисол агар ки мо ҳаминҷа ҳамроҳи бародарои қирғиз, узбак якҷоя набинем, тамошо кунем, мо дар як минтақа зиндагӣ мекунем. ош ҳамин оши моаи мантуи моаи самбусаи моаи аҷияти милиш намекунем. фақат замонамон дигар дин мо намеякад. яъне ки агар аз ҷиҳати исломам гирем, дар ислом миллат нест. дуруст? яъне ки бо ба шарофати чӣ мо ҳамин идора қайд мекунем? дар ҳамин русия ҳукуматаш аҳамияти калон метадад. маъракаҳои сиёсии байналмилалӣ барои чӣ? барои ки дар русия зиёдаи 200 миллат ҳамин ҳама миллатҳо ягонташ забоншон кардагӣ нест. имконият аст мактабҳои хунед. бози ба шарофати дӯстии Ӯзбекистону Тоҷикистон, дар Тоҷикистон ҳам мактабҳои ӯзбекӣ ҳеҷ вақт банд набуданд, кушода буданд. дар Ӯзбекистон ҳам мактабҳои тоҷикӣ кушода мешаванд. яъне ки маънои вай дора ки ба шарофати ҳамин хеле ид, ба шарофати анами бародарое ки хеле маъракаҳои сиёсӣ маданиро ташкил мекунанд, дӯстӣ байни халқҳо зиёдтар мешавад. нияти ҳамамон ҳамин аст ки фарзандоимон дар ҳавои осудаву осоиштаю соф умр ба пеш баранд ва робитаи байни Тоҷикистону Россия ҳар рӯз бозам хубтар шаванду на танҳо аз ҷиҳати маданӣ, ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ. ва кӯшиш кунем ки ба воситаи ҳамин маданият мо нишон диҳем ки мо миллати индоаврупоӣ ҳастем. бо русҳо хуни наздик дорем, ба ҳама миллатҳо хуни наздик дорем. яъне он миллат аст ки таърихи калон дорад, маданияти калон дорад. аввал даврои авестаҳо зардуштиҳо. яъне ки мо бояд ки як чиза нишон кунем. якдигар фаҳми байни миллатҳо, якдигар фаҳми байни халқи мо. бинед дар инҷа дар дастархон ҳар қавмо ҳастанд. ҳар ва алейкум раҳмат. ана бародари ӯзбек мо намоад ай қавми барлоз. барлози да друг мой. Индеч. раҳмати Бес хола бра хола. Бра пули калма хид мегири бра. Бра байнда бе. Я акама ай пара бра. Баме чмо акоша моли шашука дадам. Акай Саид, ҳаминҷо се сухан ба шумо дода мешавад. Имрӯз чӣ гап аст дар ин имрӯз толор? культури Всероссийское общество слепых, хеле ки дар инҷа миллатҳои қирғиз, тоҷик, ӯзбек, армян, русо, татаро якҷоя кор мекунанд. имрӯз рӯзи дӯстии халқҳои Урал мебошад ки мо мана ба воситаи либосҳои миллимон бо воситаи
ҳамояти мана ҳамкорон таомои миллии мо ки бо ҳама бо дастҳои занои мо карда шудааст дар инҷа пешниҳод мекунем. ҳамчун мана инҷа намоиш метиҳад узбекҳо, армяно, русо, татаро. имрӯз ҷашни дӯстии халқҳои Урал мебошад. дар боз ба ғайр ин дастархонтон чӣ нишондода доред? боз ба ғайр ин мана дар саҳна консертҳои тоҷикӣ, рақси тоҷикӣ, сурудҳои тоҷикӣ бо мана ҳофизи хушовози тоҷик Хайриддини Муҳаммад барномаи консертӣ дорем. Марҳамат, тамошо кунед. Саломат бошед ҳама каса хуш омадед марафон тамошо. бародарои қирғиз, бародарои узбек, армян, Екатеринбург. Саломат бошед бародарои интизор шавем видеои